یک دو سه رفته. Он же выиграет, черт возьми. Остальные. Давайте будем хлопать, друзья. Раз, два, три. Поехали. Отлично, отлично. Едет. Крути. Молодец, давай. Отлично. شما از زن می‌رین ماشین بزرگ من پیس گاگانش ندارن так что надо кора. Как велосипеды полезут сюда? Хорошо? Только велосипедист. мақсади гузарондани ин чорабини эълон ва машҳур кардани худи велосипед ҳамчун нақлиёт ва велоспорт яъне эълон ва машҳур намудани худи велоспорт ва дигар соҳаҳое ки бо худи велосипед алоқаманд аст ба монанди велотрек ё маунтен байкинг ва дигар намуди велосипедронӣ. дар ин чорабинӣ мо се синни сол ҷудо кардем. Ин аз 7 то 9, аз 9 то 11 ва аз 11 то 15 ва байни онҳо мусобиқа мегузаронем. аз сабаби зиёд шудани нақлиёт бисёр роҳгардӣ ва рондани мошин душвор шуда истодааст ва одамон метавонанд аз ин намуди нақлиёт истифода баранд, ҳаловат баранд, ҳам барои саломатии худ фоидаи дорад.